Лекин бародарои азиз, мошина ба ҳамин лои чалш навор кардагем. Срочна фурӯшӣ солиш 97 бародарои азиз. 3 баллонаш 85%, як баллонаш 60% бародарҷонои азиз. Солиш 97. Тамошо кунем. Багаж магаж мақсад ҳама қоидави запаска дора, аптечкаш падарка бародарҷоно. Тамошо кунем мо ба ҳамин лои чал ҳама тарафа салон палон ина тамошо кир, паталок маталок он ав духча қати тасбиҳо падаркай. Тамошо ки бародари азиз, нархш боша 30,000 сомонӣ, боз муомила дора, уҷратош солонаи бародари азиз. Тамошо кун мошинчара биё бигир. Фақат газ бензина бирез қуянш ки бародари азиз 30,000 сомонӣ, як чинимчи писёне кама беш муомила дора. Уҷратҳо солона бародароя бога хотиррасон мекунем. Уҷратҳо як соли биғизай. Тамошо кунем охири 25 то 26 декабри 26 бародарои азиз. Тамошо кунем 3 баллон давлати 85%, яти 60% бародарои азиз. Ҳама тарафа қоидавия мешини ҳай мекунӣ мерай. Боқӣ тансият хонаобод бошен. Рақамо барои тамос 918 27 28 57 ватсап ҳам дорем.